дар муассисаи давлатии гимназия рақами якуми ба номи Раҳим Ҷалил дар шаҳри Хуҷанд дарсҳои намунавӣ аз фанни забони русӣ бо синфҳои 7, 8, 9 ва 10 гузаронида шуд. дарси кушоди намунавӣ мувофиқа ба нақшаи шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд ва нақшаи муассисаи мазкур амалӣ гардид. мақсад ин баланд бардоштани сифати дониши хонандагон бо усули нави салоҳиятнокӣ ба ҳисоб меравад. ҳамчунин хонандагон дар дарсҳо фаъолона иштирок намуда аз таҷҳизотҳои электронӣ васеъ истифода намуданд. хонандагон дар дарс тариқи саволу ҷавобҳо фаъолона иштирок намуданд. яке аз ҳадафи баргузории дарсҳо аз фанни забон ва адабиёти рус ин дар амал иҷро намудани барномаи такмил ва ташаккули забонҳои англисӣ ва русӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 ба ҳисоб меравад. хонандагон дар дарси намунавӣ фаъолона иштирок намуда саҳнаҳо аз ҳаёт ва фаъолияти Антон Чехов ба намоиш гузоштанд. Черт знает, сколько дешево ценится жизнь, и как бесчеловечен я, сидя здесь и не идя к нему на помощь. Послушайте, месье, я не имею чести быть с вами знаком, но верьте, я друг ваш. Я вас не понимаю. Ах, зачем скрытничать, месье? Но вы так много едите, что трудно не подозревать. Ученики поняли, что Чехов прекрасный писатель, пишет очень короткий, как по словам Чехова, краткость – это сестра таланта. Он писал очень короткие, смешные рассказы. Им было очень интересно сыграть по ролям пьесы Чехова, рассказы. Мне кажется, после этого урока они с удовольствием будут побольше читать рассказы Чехова, будут смотреть кинофильмы по его пьесам, рассказам, которые снимали. Мне кажется, такие уроки побольше нужно провести. Мы и проводим такие уроки по всем вот этим писателям 19-20 века. Мне кажется, цель урока была достигнута. толи чанд соли охир дар муассисаҳои кишвар тариқи усули нав яъне салоҳиятнокӣ таълим ба роҳ монда шудааст. дар муассисаи мазкур низ аз усули нави хониш салоҳиятнокӣ хонандагон илм меомӯзанд. бино ба гуфтаи омӯзгорони забони русии муассиса, салоҳиятнокӣ ин усули нави таълим ба ҳисоб рафта дар дарс асосан хонанда фаъол мешаванд. салоҳиятнокӣ ин услуби навист ки дар он талаба на ҳамчун шунаванда балки дар он ҳама маҳорати худро нишон медиҳад. Он аз рӯи дар дарсҳои намунавии мо аз рӯи кластерҳо, аз рӯйҳои диаграммаи Вена дарс гузаронида шуда. Бо услуби нав дар кабинети лингофонӣ бачаҳои мо дарс гузашта аз омӯзиши забони русӣ дурусттар бохабар шуданд. дар дарси кушоди намунавӣ омӯзгорон ва маъмурияти муассиса иштирок намуда рафти дарси омӯзгоронро таҳлил карданд. ҳамчунин дар гимназияи рақами якуми шаҳри Хуҷанд зиёда аз 83 нафар омӯзгорон кору фаъолият намуда ба 2540 нафар хонандагон таълиму тарбия медиҳанд. маъмурияти муассиса ва омӯзгорон кӯшиш мекунанд хонандагон таълиму тарбияи хуб ба даст оваранд. гузориши Ганҷина Олим ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.